канали Шодмонқазоқ дар ҳудуди шаҳри Турсунзода заминҳои 6 деҳаро бо оби полезӣ таъмин мекунад ва он зиёда аз 13 километр дарозӣ дорад. Ин шабакаи обрасонӣ бо мақсади дар мавсими нави обёрӣ бо оби полезӣ таъмин намудани заминҳои киштшаванда аз ҷониби идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода аз нав тоза карда шуд. тибқи иттилоъ дар шаҳри Турсунзода 13459 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст ки баҳри саривақт анҷом додани корҳои марбут ба беҳтар кардани ҳолати мелиоративии заминҳои корам ва тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ҳамарӯза техника ва мутахассисони соҳа сафарбар мегарданд. канале ки кор рафта истод канали Шодмонқазоқ ном дорад. зиёда аз ду ҷамоат 6 деҳае ки шаҳри Турсунзодаро бо оби полезӣ таъмин менамояд. ҳаракат мекунем ки ба мавсими обдиҳӣ бе мушкилӣ ҳамаи хоҷагоҳи деҳқони сари вақт бо оби полезӣ таъмин намоед. ин канале ки ҳозир мо тоза карда истодем зиёда аз 13 километр дар бар мегирад. айни ҳол мо зиёда аз 80% яъни каналро мо тоза кардагим. боқимонда дар рӯзҳои наздик ба анҷом мерасад. дар ҳолати пойгоҳи обкашӣ бошад, ҳамаи пойгоҳи обкашӣ аз таъмир ҷорӣ бароварда шудааст. ба мавсими обдиҳии соли 2025 омода мебошанд. ҳоло дар 5 пойгоҳ 8 агрегати обкашӣ мавҷуд мебошад ки тавассути чунин иншоотҳои гидротехникӣ 634 гектар замини киштшаванда бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. мувофиқи маълумот ҳолати кории пойгоҳҳои обкашӣ ва нуқтаҳои обтақсимкунӣ пайваста таҳти назорат қарор дошта иншоот ба мавсими нави обёрӣ пурра омода мебошад. то имрӯз дар шаҳри Турсунзода тозанамоии 80 000 метри куби шабакаҳои обрасон ва 25 000 метри куби заҳбуру заҳкашҳо ба анҷом расонида шудааст ки наздики 130% иҷроиши нақша чорабиниҳои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025ро ташкил медиҳад. мутахассисони соҳа имрӯзҳо ба хотири беҳтар гардонидани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берун монда ва паст гардонидани сатҳи обҳои зеризаминӣ чораандешӣ менамоянд. ин тадбир ҷиҳати саривақт обёрӣ намудани заминҳои корами обӣ ва гирифтани ҳосили дилхоҳ аз зироатҳои киштшаванда мусоидати фаъол хоҳад кард. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.